молияи ман роҳ усулҳои пул ёфтан, истифодаи имконият ва идораи сарват. салом шунавандаои гиромӣ, ширкатҳои якрӯза ин падидаи нав нест, вале усулҳои корӣ, бархурд бо мизоҷон, роҳҳои мавқеӣ ёфтани онҳо ҳамеша нав мешавад. новобаста ба фаъолияти мақомоти қудратӣ, андоз ва сохторҳои дигари марбута, ҳоло ҳам онҳо ҳастанд, фаъолият мекунанд ва барои мардуму ҷомеа ва буҷа хисорот ворид мекунанд. онҳо асосан барои гурехтан аз андозу пардохтҳои дигар ташкил карда мешаванд. ҳар кадоми онҳо нишонаҳое доранд, ки донистани онҳо ҳатман ба манфиат аст. ин навбат дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем: нишонаҳои асосии ширкатҳои якрӯза ва чӣ бояд кард, то ба доми онҳо наафтем. бояд шумо ба ёд дошта бошед, ки ширкатҳои якрӯза аслан андоз пардохт намекунанд. онҳо ҳам бо ҳамин мақсад ташкил мешаванд. баъзан вонамуд мекунанд, ки андозҳоро мепардозанд ва дар ҳисоботи худ як даромади ночизеро нишон медиҳанд. дуюм, ин гуна ширкатҳо директору роҳбару сарвари дуруғин доранд. ҳамон нафаре, ки нусхаи шиносномааш дар ҳуҷҷатгузориҳо ҳаст, аслан ба он ширкат ягон иртибот надорад. он бечора ҳатто намедонад, ки ӯ сарвари ким кадом ширкати якрӯза буд ё ҳаст. вақте ки кор ҷиддӣ мешаваду ӯ даъватнома мегирад, баъд мефаҳмад, ки аз шиноснома ё нусхаи шиносномааш истифода шудааст. ширкатҳои якрӯза фақат дар коғаз вуҷуд доранд. онҳо идораи алоҳида, утоқҳои корӣ, корманд ва мисли инҳоро аксаран надоранд. онҳо агар хоҳанд ба шумо занг мезананд, лекин агар шумо хоҳед, онҳоро ёфта наметавонед. мустақилона ба пайдо кардани онҳо муваффақ намешавед. муҳлати фаъолияти ин гуна ширкатҳои якрӯза ба мисли он ки дар як рубоии машҳури тоҷикӣ аст: хубуш сари солу гандааш 3 рӯз аст. чаро мардум новобаста ба таъқиби қонун ба кушодани ширкатҳои якрӯза иқдом мекунад? ин гуна ширкатҳо асосан барои анҷом додани як ё якчанд амалиёт ва муносиботи пуливу молии калон таъсис дода мешаванд. ин схема барои анҷоми ҳамин гуна корҳо бо шариконе, ки аз хориҷи кишвар ҳастанд, мувофиқ аст. онҳо ҳама гуна пуле, ки аз амалиёт ба суратҳисобашон ворид мешавад, нақд гирифта, ширкатро мебанданд ё мепартоянд. тамом. агар ширкатҳои якрӯза харидори моли шумо мешавад, ташвишатон камтар хоҳад буд. вале агар ин гуна ширкатҳо дастраскунандаи молу маҳсулот ва хизматрасонии шумо мешаванд, вазъ мушкилтару печидатар мегардад. исбот кардани он, ки шумо шарику ҳаммаслаки он ширкат нестед, бениҳоят душвор аст. баъзан ширкатҳо барои исботи он тариқи суддӣ мушкили худро ҳал мекунанд. чӣ тавр сари вақт фаҳмидан мумкин аст, ки он ширкати дуруғину якрӯза аст? агар шумо нияти бо кадом ширкат ҳамкориро дошта бошед, чӣ кор бояд кунед? барои дарки ин вохӯрӣ ва мулоқоту суҳбатҳои кориро кӯшиш кунед, ки дар ҳудуди он ширкат баргузор кунед, на дар чойхонаву ошхонаву коргоҳи шумо, балки дар идораи онҳо. шумо қарордодеро, ки барои имзо ба он ширкат мефиристед, махсус бо хато равон кунед. агар ширкат ҷиддӣ асту воқеан ҳам фаъол аст, он хаторо ислоҳ мекунанд ва шуморо огоҳ месозанд. вале аксаран ширкатҳои якрӯза фавран имзо мекунанд. шояд пурра онро ҳатто намехонанд, ба қайд ҳам намегиранд. барои онҳо ҳар сония вақт қимату муҳим аст. тавсия ҳамин аст, ки пештар аз оғози ҳамкориҳо аввалтар аз ҳама боварӣ ҳосил кунед, ки бо ширкати қонунӣ ва масъулиятшинос корро оғоз мекунед. зеро дониста мусоидат кардан ба фаъолияти ширкатҳои ғайриқонунии якрӯза маънии шарикӣ бо амали ғайриқонунӣ ва ҳатто ҷиноятро дорад. субҳон ҷалилов будам. то суҳбати дигар, саломату комёб бошед. молияи ман роҳ усулҳои пул ёфтан, истифодаи имконият ва идораи сарват.